салом алейкум бародаро созен хубен ҳамакаса ина мо бозори ҳуҷшариф даем ҷои нами тахтаву шифиро инами сименто даем гуфти гапо бародаро якчара шумо мебинем ки кадоми дар симент дар кора ина бозори ҳуҷшариф даем мақсад арзон симент да бигем сименти арзон дар кора инамиҷа нархош ҳар хелай 50 кило айна 48 сум 43 сум ина сименти сарбанд 43 сум 45 сум ҳар хелай нархошон инанҷа бародаров склад дай буро метонен инанҷа харидорӣ кунем биёен бо нархи арзон бозори ҳуҷшариф бародаро боина тамошо кунем далши видеода давоми видеода боинаҷа ғиштай нархои ғиштой мебинем ина нархои ғиштои бародаро 1 сомону 10 дирам сай бо муомила дура бо хай савдо мешавад инами ҷавоз инами зила инами ғиштора бор кесем гуфти гапо ки инами ғиштора бор мекунем инамҷа дастафка мекунем мебарам инам хеле бародаро хай бо инаҷа танграм астан бо харидор бошем бо рақамода бинависем бародаро ҳами сименти арзон бигем 43 сум ина сименти сарбандаи 50 кило ина бо ҳастай 48 сум ҳастай 50 сум 53 сум ҳар хелай нархошон 50 кило ай гарантиш кати симент намиҷа рақамҳои телефон ҳамемонем ватсап имо мақсад шумо москва даем иҷо даем метонем дар ватсап бинависем мисол дастафкаам дора бо дастафка дора дастафкаш бо суҳбат мекунем бинависем дар ҳамаи рақамҳо инами дар описани номеро мебирояд ё ки дар ҳамаи видео мебирояд номеро бидроем бародаро мо бозори ҳуҷшариф даем сименто бародаро гуфтанем ки ай 43 сум то 53 сум ай гарантиш кати сименто 50 кило ай 50 кило ай ними гарантияш кай хай бародаро то видеои оянда бародаро номерои акаам ҷа мебирояд бидроем муроҷиат кунем номерои ҳами акаи симентфурӯш бозори ҳуҷшариф даем гап нест бародаро зинда бошед